памят заполнена. Чӣ хел памяти телефонро тоза кунем? Ассалому алайкум дӯстон азиз. Шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. Дар имрӯза видео якчанд роҳҳои тоза кардани памяти телефонро нишон медиҳам. Барои тоза кардани памяти телефон бисёр роҳҳояш аст, лекин ман якчанд роҳҳои муҳим ва заруриашро интихоб кардам, ки мехоҳам дар имрӯза видео пешкаши шумо гардонам. дар як ҷои роҳат нишинед, видеои моро лайк монед, ба ёру дӯстони худ фиристед, чунки бо ин проблема асосан бачаҳое ки моделҳои телефонашон кӯҳна аст, ё ки моделҳои телефони буҷетни доранд, зиёдтар рӯбарӯ мешаванд. шояд ба ягон дӯсти шумо ҳам ин видео лозим ояд. касоне ки билет хариданд дар ин ҷо авиакасса, инҷа касоне ки телефон харидананд ба тамоми территорияи Россия доставка аст бо нархҳои дастрас. Инҷо то Тоҷикистон ҳам доставка мекунанд. Ширкати Алабун. Ассалому алайкум бародаро, ина канали акай Мубориз. Сета телефон заказ кардем акаҳо. Ина чихол падарка дора, ина айфона чотка омадагӣ расидаги ай. Мо аз ширкати Алабун телефон заказ кардем ба шаҳри Лондон. дӯстон азиз, ман якчанд программое ки памяти зиёди телефонро мегиранд нишон медиҳам. Ба настройки телефон медарем. Телефони ман Samsung аст. Дар Redmi ва дар дигар Android-ҳо ҳам ҳамин тавр ҳаст мешавад. Яъне ба настройки худи телефон дароед приложения. Хуб, аз ин ҷо якум программа TikTok. Нигоҳ кунед. TikTok 8 гигабайт памятро дар телефони ман гирифта истодааст. акнун мо инро чӣ хел тоза кунем? ба хранилиши мегузарем. дар баъзе телефонҳо памят менависанд, дар баъзе телефонҳо хранилиши фарқ надорад. Муҳим ба настройка доред, ба барнома доред ва ба ин дохил мешавед. инҷо нигоҳ кунед. данни 775 гигабайтро занид кард. инчунин кеш 222 мегабайт. дар якҷоягӣ худи программа бошад 274 мегабайт ҳамагӣ памят доштааст. мо инҷо отчисти данни мекунем. диққат, лекин дар дигар программа отчисти данни накунед, чунки ҳар як программа ҳар хел аст, метавонад ки чизҳои лозими шумо гум шавад. лекин вақте мо отчисти данни дар TikTok мекунем, аз профили мо виход мешавад. мо баъдан боз аз нав ба профиламон метавонем ки дароем. агар логину пароли TikTok-тонро донед, метавонед нотарсида отчисти данни кунед. нигоҳ кунед. чӣ хеле дидед, памят дар TikTok тоза шуд, ҳамагӣ 274 мегабайт монд. акнун мо ба барномаи TikTok медароем. чӣ хеле дидед, мо ба профили TikTok худ даромадем. ҳамаи видеомо ҳаст, лекин дар ин ҷо танҳо SMS-ҳои лични гум мешавад. инро дар хотир гирифта монед ки яъне SMS-ҳое ки лични навистагӣ будед, ҳамонҳо гум мешавад. ин SMS-ҳо барои ман муҳим нест. ман муҳим танҳо тавонистам ки дар телефони худ 8 гигабайт памятро холӣ кунам. чизи дуюм, мо мегузарем ба Telegram. ба Telegram, ба настройки Telegram медароем. данни памят. инҷо использовани памят пахш мекунем. нигоҳ кунед. аз чистит кеш Telegram. дар ин ҷо 2,57 гигабайт памяти телефони маро гирифта истодааст. мо инро тоза мекунем. ин чизҳо аз Telegram мо гум намешаванд. кадом вақт лозим бошад, мо метавонем ки даромада боз инҳоро загрузид кунем. ина мо памятро дар Telegram ҳам тоза кардем ва аз ин ҷо метавонед ки инро ба 3 рӯз ё ин ки ба 1 ҳафта гузоред. чӣ хеле мебинед, баъзе расмҳо, чизҳое ки шумо тамошо намекунед, худи Telegram инҳоро тоза мекунад ва шумо кай вақте ки лозим шуд, боз метавонед даромада загрузид карда ин чизҳоро бинед. шумо аз ин ягон хавотир нашавед. программи сеюм, боз ба настройка медароем. приложения Chrome, браузери Chrome. касоне ки истифода мекунанд, нигоҳ кунед. инҷо медароем, ба хранилиши мегузарем. кеш 1 гигабайт кунем, 1 гигабайт памятро гирифта истодааст. мо дар ин ҷо танҳо отчисти кеш мекунем, чунки данниро тоза кунем. баъзе закладкаҳо, баъзе сайтҳои, баъзе паролҳое ки мо сохранид кардаги ҳастем, ҳамааш гум мешавад.
дар ин ҷо ҳам 1.1 гигабайт памятро тоза кардем. Дар Telegram бошад 2.5 гигабайт ва дар TikTok бошад 8 гигабайт. нигоҳ кунед ки чӣ қадар памят аз телефони мо холӣ шуд. чорум, мо ба WhatsApp медароем. Ба настройки WhatsApp медаред данные хранилищи. ин ҷо мегузарем управление хранилищи. нигоҳ кунед дар ин ҷо 9.7 гигабайт памятро гирифта истодааст. ин ҷо баъзе видеое ки ман умуман тамошо намекунам, ба ман лозим ҳам нест. яъне шумо ҳангоми кор ба ягон кас равон кардед, ба шумо равон кардагӣ ҳастанд. ҳамаи ҳаминҳо дар ин ҷо ҷамъ шуда памяти зиёдро аз телефони шумо мегирад. шумо агар ҳамин видео лозим набошад, метавонед аз ин боло вибрат все монед, ё ин ки ин тавр монда видеое ки барои шумо лозим аст як ҷудо кунед ва мондагии видео боқимондаашро метавонед ки удалит карда партоед. боз ин ҷо як бор назар карда аз ин ҷо автозагрузка медиаро метавонед ки хомӯш карда монед. масалан мобилни сет медароед, галочка бошад, ҳамин галочкаро мегиред, окей мекунед. инчунин аз Wi-Fi низ галочкаро гирифта окей карда монед. вақте ба шумо ягон расм, видео, ягон чиз равон мекунанд, бе иҷозати шумо автоматики дар телефонтон загрузка шуда памятро намегирад. кадомаш лозим аст, загрузиро пахш карда мебинед, ё ин ки галасавой бошад, загрузиро пахш карда гӯш мекунед. хеле дидед, яъне дар телефон чӣ қадар гигабайтҳои лишни будааст. агар шумо ин видеоҳоям лишниашро удалит карда партоед, дар телефони шумо хело памяти зиёд холӣ мешавад. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки аз ин видеои мо барои худ чизҳои заруриро гирифтед. видеоро лайк гузоред, ба ёру дӯстони худ фиристед. шояд дӯстони шумо ҳам памяти телефонашон пур асту мехоҳанд ки тоза кунанд ва ин видеоро дида ҳатман телефони худро боварӣ дорам ки тоза мекунанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. то видеоҳои оянда, хайр.